муҳлати сабти номи симкортҳо бо шиносномаҳои нав барои як соли дигар тамдид карда шуд. рамазон раҳимзода, вазири корҳои дохилии тоҷикистон, бо эълони ин хабар гуфт, сабти номи симкортҳо барои амнияти кишвар хеле муҳим аст. муҳлат аз тарафи роҳбари давлат дастгирӣ шуд як соли дигар муҳлат, лекин мардум қатъи кор кардан монда аст ки масъалаи шиносномаи нав гирифтан ба қайд гирифтани симкортҳо як тартиб шавад. ин аз лиҳози на ин ки симкорт ба тартиб дорад, аз лиҳози амниятии давлат аст. масъулини хадамоти алоқа 3 январи имсол гуфтанд, беш аз 2 миллион симкорти ширкатҳои мобилиро соҳибонашон бо шиносномаҳои нав сабт накардаанд. илҳомҷон атоев, муовини раиси хадамоти алоқа гуфта буд, аз 2 миллиону 15 ҳазор симкорте ки соҳибонашон онҳоро аз нав сабти ном накардаанд, 882 ҳазораш фаъол ҳастанд. вазири корҳои дохилии тоҷикистон дар нишасти хабарии ниҳоди зери раҳбарияш ҳамчунин гуфт, дар соли гузашта 10 нафар ҳамҷинсгароро боздошт карданд, ки дар олуда кардани 86 нафар ба вируси норасои масмумияти бадан муттаҳам мешаванд. нисбати ҳамҷинсгарое ки барои паҳн кардани касалҳои сироятӣ ино гунаҳгор мешаванд, инро дастгир карда истодем. албатта ин масъала зери назорати ташкилотҳои байналмилалӣ аст. мо ред нисбати онҳо гузарондан лекин ҳангоми содир кардани ҷиноятҳо ҳама вақт онҳо зери назорат ҳастанд. вазири корҳои дохилӣ дар робита ва ҷиноятҳои ифротгароёна гуфт, дар соли гузашта 85 нафар ҷинояткори дар ҷустуҷӯ қарор дошта дар хориҷи кишвар боздошт ва ба Тоҷикистон истирдод карда шуд. дар давоми соли сипаригарида 24 ҳолати маблағгузори ҷиноятҳои хусусияти террористӣ дошта ба ҳисоб гирифта шуда. 31 амали террористӣ пешгирӣ карда шуд. ҳамзамон 55 гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ дар ҳайати 166 нафар барои содир намудани 236 ҷиноят ошкор карда шудааст. инчунин 365 нафар аъзои ташкилотҳои террористии экстремистӣ дастгир карда шуданд, ки онҳо 81 нафарашон ҷавонон ташкил медиҳанд. ба иттилои расмӣ дар солҳои 2013-2015 аз Тоҷикистон тақрибан 2000 нафар ба Сурияву Ироқ рафта ба сафи гурӯҳҳои тунраву террористӣ ба мисли Доиш пайвастанд. бахше аз онҳо куштаву беному нишон ва қисми дигар дастгир шуданд. як гурӯҳи хурд ба Тоҷикистон баргашта ё афв гардиданд ва ё зиндонӣ шуданд.